истиқлолияти давлатӣ имкон фароҳам овард ки ҷашну маросимҳои аз гузаштагон меросмондаро дубора эҳё намоем. бо таваҷҷӯҳ ва ташаббусҳои хосаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Тиргон дар баробари Наврӯзу Меҳргон ва Сада бо такя ба санадҳои таърихӣ эҳё гардида, бо шукӯҳи хоса ҷашн гирифта мешавад. зеро ҷашни Тиргон дар қатори Наврӯзу Меҳргон ва Сада аз кӯҳантарин ҷашнҳои мардумӣ ба шумор меравад. бо назардошти ин, дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, минбаъд иди Тиргон ҳар сол 1 июл ҷашн гирифта мешавад. барои чӣ мо иди Тиргонро ҷашн мегирем? мо медонем ки фасли тобистон, фасли гармӣ аст. агар аз рӯи тақвими деҳқонӣ гирем, инро фасли саратон, чиллаи тобистон мегӯянд, ки барои деҳқон ин аз ҳама ҳалкунанда барои сабзида расидани беосеб, безарар он зироатҳое ки он парвариш карда истодааст. аз ин рӯ анавин моҳи ҳалкунанда барои мардуми деҳқон ҳисоб мешавад. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар сарчашмаҳои мӯътабари таърихӣ ва осори илмиву адабии гузаштагони мо омадааст, ки ҷашни Тиргон ҳанӯз дар замонҳои хеле қадим дар миёни мардуми мо бо хушҳоливу хурсандӣ ва бо риояи расму оинҳои хоси он таҷдид мегардидааст. дар айёми Тиргон ғала расида бисёр навъҳои мева низ мепазанд ва ҷамъоварии ҳосили парваришнамудаи марди деҳқон вусъат мегирад. ба ин маънӣ Тиргон дар радифи ҷашнҳои Сада, Наврӯз ва Меҳргон ҷашни мавсимии кишоварзон буда, ба обу замин ва ҷамъ овардани ҳосили зироатҳо робитаи мустақим дорад. гуфта мешавад, ки тибқи суннатҳои Тиргон айёми ҷашнгирии он мардум хонаҳоро об пошида покиза мекарданд, либоси тозаи сафед мепӯшиданд, гандуми ҳосили навро орд карда, нону таъмҳои гуногун мепухтанд, дастархони идонаи худро бо анвои нону меваҷот ором медиҳанд, дар бозорҳо беҳтарин навъҳои маҳсулоташонро ба намоиш мегузоштанд, аз масъули заҳмати хеш меболиданду сарҷамона ва хурду бузург хурсандӣ мекарданд. марди деҳқон дар ҳамин оғози иди Тиргон, яъне ҷамъоварии маҳсули кори худро, мана гандум даром мекунад. он сабзавотҳои барвақтӣ, ки мисол вилоят басин пиёзи барвақтӣ, картошки барвақтӣ, сабзии барвақтӣ ҷамъовар карда, чӣ хеле ки ҷаноби олӣ қайд карда гузаштанд ва охирӣ бо кишоварзон сани 17 соли ҷорӣ дар ноҳияи Дангаре оиди самаранок истифода бурдани заминҳои корими обӣ, аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил, баландбардоштани ҳосилноки зироатҳои кишоварзӣ, дар ин васила зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ барои таъмини амнияти озуқовари мамлакат дастур доданд ва инро кишоварзони вилояти Суғ ҳамчун сармашқи кори худ дониста ва корбарӣ намуда истодем. 4 ҳамин иди, ки мисол дар радифи иди Меҳргон, Сада, Наврӯз, мани Тиргон аст, ҳама вобаста ба ҳамин марди деҳқон иди кишоварзон мешавад ва инро кишоварзони вилоят ҷумҳурӣ бо як рӯҳии баланд ҷашн гирифта барои пешрафти сояи кишоварзӣ ҳамин тадбирҳои зероро роҳандозӣ менамоянд. ба назари донандагон, агар ҷашни Сада марбут ба зимистон бошад, Наврӯз иди баҳорӣ ва Меҳргон дар тирамоҳ ҷашн гирифта мешавад. пас Тиргон ҷашни тобистонаи мардуми мо будааст. гуфта мешавад, ки ҷашнҳои қадимаи тоҷикон Наврӯз, Меҳргон, Сада ва Тиргон аз ҷумлаи ҷашнҳое мебошад, ки нисбат ба ҷашнҳои дигари аҷдодонамон шинохтатар буда, хусусиятҳои хоси табиӣ доранд. ба таъкиди коршиносон, ин 4 ҷашни қадимаи тоҷикон пеш аз ҳама ба 4 унсур марбут дониста мешавад. масалан, Наврӯз ба замин, Тиргон ба об, Меҳргон ба нуру рӯшноӣ ва Сада ба оташ алоқамандӣ дорад. эҳё ва дар сатҳи баланд таҷдид гардидани иди Тиргон шаҳодати он аст, ки мардуми мо ба гузаштаи пурифтихори худ таваҷҷӯҳ намуда, мероси бузурги ниёгони худро ба таври шоиста ба аҳли башар муаррифӣ мекунад.